салом алейкум, хуш омадед ба канали хукшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар борае ки муҳоҷирони зиёд, чӣ зан, чӣ мард, чӣ духтар, чӣ ҷавонҳо ба ман муроҷиат кардан, шикоят ҳам кардан, рози дил ҳам кардан ки дар Россия чӣ ҳол доранд ва дар Тоҷикистон аҳволи онҳо чӣ гуна аст, яъне аҳволи зану фарзанди онҳо, падару модари онҳо, наздикони онҳо чӣ гуна аст. ва ман имрӯз аз ҳаёти онҳо яъне як видео мекунам то ки метавонанд ки ҳамин видеоро гирифта масалан поделиться кунанд дар телефонҳо, яъне ки ба якдигар равон кунанд, чунки аксарияти онҳо мегӯянд ки шумо видео кунед, ҳақиқати ҳолро баромад кунед, мо шахсан худамон ба ҳамон видео мекардаги шуморо равон кунем то ки ҳамсарони мо бидонанд ки дар Русия чӣ гап аст. ҳаминро гуфтаниам ки фаромӯш насозед, шаҳрвандони Тоҷикистон вақте ки бародари шумо ё ки додари шумо ё ки апа ва хоҳари шумо ё ки шавҳари шумо ё ки падару модари шумо дар Русия агар зиндагонӣ доранд, дар Русия зиндагонӣ осон нест. пул ёфтан осон нест, пул дар роҳ партофтагӣ нест ки ба ҳамон ҷоруб руфта гиранд. меҳнати сангин мекунанд дар ин ҳавои сарди хунуки Россия, баъд дар як моҳ мисол чӣ қадар даромад дошта бошанд. ҳам нафароне ки агар ягон дар ширкатҳо кор кунанд, дар ягон тиҷорат, ягон мағозаҳои савдо кор кунанд, ҷойҳои гарм, барои онҳо хуб аз забони русиро хуб медонанд. онҳое ки муҳоҷиратанд, дар сохтмонҳоянд ё ки роҳрӯбанд, онҳо бениҳоят азоб доранд. шумо фаромӯш насозед ки дар Русия дар бисёр ҷош минус 20 градус, 30 градус, 15 градус хунук мешавад. агар дар ин хунуки Россия шумо як бор биёед бинед, як дақиқа дар берун истода наметавонед, аммо онҳо дар сохтмонҳо, дар ҷойҳои тар, нам, хунук кор мекунанд. ба хотири чӣ? ба хотири зиндагии фарзандон, зану фарзандону падару модарон. ва барои ҳавай бояд ба қадри ҳамон муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд бирасед. ва шумо фаромӯш насозед ки бояд ки эҳтиёткор бошед, эконом кунед. баъзе муҳоҷирон мегӯянд ки ба ҳамсарон хай телефон гирифта додем ки ҳамон яъне ҳафтае як маротиба ё ки ба ҳамон зану фарзанд гап занем ё ки ҳафтае 2 маротиба ба онҳо гап занем, аммо мегӯянд ки ҳафтае 300-400 рубл мегузаронем, пули телефон тамом шуд. мо аниқ медонем ки вай телефон беҳуда истифода бурда мешавад ва хароҷот зиёд мешавад, баъд аз мо талаб мекунанд пули телефон супор. ҳамон беҳуда дар телефон даромадан, яъне ки ба корҳои беҳуда машғул шудан, ҳамон 300-400 рубле ки равон мекунанд, ҳавая агар эконом кунанд, барои шумо як чӣ мешавад? шумо дар як моҳ агар 1000-2000 рубл дар телефон агар гап занед, ғайри хӯрдану пӯшидантон, вой бар ҳоли ҳамон муҳоҷире ки дар инҷо ба азоб кор мекунад. ғайри ин бисёриҳо медонед ки дар ҳамон қишлоқҷоҳо ҳастанд нафароне ки ҳамон ҳавлишон аз 10 сотиқ зиёд аст. солҳои охир баъзе занҳо, ҳама не, баъзе занҳо бисёр танбал шудаанд. масалан на мурғпарварӣ мекунанд, на гов гӯсфанд, на буз. ақаллан дар ҳамон ҳавлиҳои худ барои зиндагии худ кунед. масалан мурғ дошта бошед, тухми бепул мехӯред, гов дошта бошед, шири тозаи бепул мехӯред. масалан бузу гӯсфанд бошад, ақаллан моҳе якта мекушед, мисол гӯшти вайро истифода мебаред, бо нархи қимат аз мағоза ва бозор намехаред. ин як эконом мешавад, ин як даромад ба оила мешавад. баъзе шавҳарҳо дар ин муҳоҷират азоб мекашанд, кор мекунанд. онҳо мегӯянд ки ҳамсарони мо ҳамин дар як рӯз 10 серия кино ҳам тамошо мекунанд. гап зани тамом, намехоҳӣ зиндагӣ, биё ҷудо шавем. гапи аввалини мегӯяд ҳамон ҳамсарон ҳамин аст. албатта на ҳама, не баъзеҳо. намехоҳӣ таъмин кардан, наметавонӣ, биё ҷудо шавем. вақте ки ҷудо мешавед чӣ кор мекунед? 3-4 фарзанд бо мере хонаи падару модартон, бо ҷангу ҷанҷол, бо оилаи додару акаро вайрон мекунед. бо маҷбур ҳамсарони ҳамон додару акаи шумо баромада мераванд, бо фарзандони онҳо ятим мемонад. барои ҳамин солҳои охир бисёр муҳоҷирон муроҷиат мекунанд ки баъзе занҳо бениҳоят аз худ рафтанд. яъне дар Тоҷикистон шавҳарҳо дар Русия дар азоб, онҳо фақат ҳоли онҳо ташкилӣ, маъракаҳо, ҳар сари моҳ либосҳои қимат харидану пӯшидан, тӯҳфаҳои қимат харидан ба хонаи худаш табор рафтан. ӯ камтар фикри шавҳарҳои худтон накунед, камтар ояндаи худро фикр кунед. масалан гирем, вақти шавҳари ту дар муҳоҷират аст, ту ай куҷо зани дорандаӣ? туи хеш таборат меравӣ, камтар пулте ҳава як камбудӣ шабуд кунад. шарт нест ки тӯҳфаи қиматбаҳоро гирифта равӣ, шарт нест, умуман шарт нест. ҳар кас мефаҳмад, фаҳмад, намефаҳмад, ҳар кас зиндагии худашро бояд фикр кунад. фақат дар як пастӣ занӣ ягон хеш табор дастгирӣ намекунад. ҳозир шароите шудааст ки ҳар як инсон зиндагии худ барои худ вазнин аст. ҳама хароҷот дорад, ҳама зиндагӣ дорад. ғайри ин
ҳамагон медонем ки як модари тоҷик хато накунам аз Қумсангир буд, аз мон вилояти Хатлон буд. бечора шавҳараш қарзидор, паста яъни қарздор омада азоб медодиян ки қарзи моро гардон. ҳамин зан маҷбур шудааст муҳоҷират омадааст. ҳамагон дар ютуб ҳатто дидед. омада бечора дар муҳоҷират кор мекардааст ки пул равон кунам, ҳамун қарзҳои ақаллан ҳар рӯз мардум меоянд ҳамун қарзҳоро диҳем. шавҳараш депорт запрет будааст, наомадааст. барои ҳамиш зан маҷбур шудааст. бинед ки ҳатто ҳамун мард, ҳамун шавҳари авай ба духтари ноболиғи худ дастдарозӣ кард. аз ин даҳшат мешавад. шумо бинед ки аз ин даҳшат мешавад. ин як фоҷиа аст. ва ҳамон занам аз мастӣ наомадааст ба Русия, аз маҷбурӣ омадааст. албатта ҳастанд занҳои ҷавон, чи тоҷик, чи узбек, чи дигар миллат, аз дигар давлатҳо меоянд. дар инҷо бовар кунед, тамоман аҳволи онҳоро мебинед, аз урус фарқ намекунанд. ба иззати нафс ҳеҷ кас намерасам, аммо бисёр аз худ мераванд. занҳои ҷавон, баъзеаш, на ҳамаш, бисёр ҷавононе ҳастанд, меҳнат мекунанд, кор мекунанд, бисёр боодоб ҳастанд, мебинем, мефаҳмем. аммо аксарияташон омада инҷо зани дуюм мешаванд, зани сеюм мешаванд, мардҳоро аз роҳ мезананд. бовар кунед, мардҳои фарзанддорро аз роҳ мезананд, онҳо зану фарзанди худро фаромӯш месозанд ва пули ёфтаро баъд дар ҳамин занҳои бемаънӣ сабукпо хароҷот мекунанд. зану ҳамсарони масалан онҳо, фарзандони онҳо дар Тоҷикистон азият мекашанд. чунин шикоятҳо ба мо шуданд. вақте ки чунин мардҳо худ ақл надошта бошанд, баъд дигар зани ҷавони бегона фикри фарзанду зани туро мекунад. ҳар як мард пеш аз ҳамин ба роҳи бад рафтан як каме ҳам фикр кун ки дар Тоҷикистон зану фарзанди ту интизори ту аст, интизори ҳамун ёрдаму кӯмаки ту аст. ғайри ин боз ҳаминро гуфтаниам ки шикоят ҳам мардҳо ҳам занҳо мекунанд, ҳам аз Тоҷикистон, ҳам аз Русия. ва фаромӯш насозед ки сол то сол дар Русия кор кардан қин шудааст. сол то сол мушкил шудааст. бинед ки ҳамин патен аввал набуд, ҳозир мана бинед аз 5000 рубл зиёд патен меспоранд. дар як моҳ як бор патен меспоранд, иҷорапулӣ меспоранд, хӯрока мехаранд, касалӣ беморӣ доранд, роҳкироӣ медиҳанд. шумо фаромӯш насозед, муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд ҳамун пулро аз кӯча намеробанд. ҳамун пулро аз кӯча намеёбанд ки шумо сари ҳафта пул равон кун гуфта бишинед. баъзеят сатҳи маънавиёти паст дорӣ, намедонед ки ҳам пул аз куҷо меояд. агар як моҳ як бор маош гирад, дар як моҳ як бор маош мегирад. ғайри ин медонед ки зиёди шумо шавҳаротон дар корҳои вазни сохтмонӣ кор мекунад. дар он сохтмонҳои хунук, нам кор мекунад. шумо фикр мекунед саломатии онҳо хуб аст? ҳеҷ вақт. онҳо чунин меҳнатҳоро мекунанд барои шароити вазнин, аммо саломатии онҳо ҳеҷ вақт хуб намешавад. сол то сол баъд дарди онҳо пайдо мешавад. шумо фикри саломатии ҳамон шавҳарҳои худро кунед, занҳои муҳтарам, на ҳама, баъзе. ғайри ин нафароне ки дар қишлоқ ҳавлиҳои калон доред, истифода баред. баъзе шавҳарошон мегӯянд ки занҳои мо ҳавли калон аст, истифода намебаранд. на мурғ, на гов, на буз, на гӯспанд. солҳои пеш мегӯянд модарои мо мекарданд. гов доштем, буз доштем, масалан мурғ доштем, ҳама аз худ буд, мехӯрдем, ҳатто мефурӯхтем. аммо ҳозир мегӯяд занҳои мо дар як рӯз баъзеаш 10 сериал тамошо мекунад, кино тамошо мекунад, ё дар даст телефон рӯзто бегара бо ҳамсояву хешу табор чақчақ. охи баъзе занҳои муҳтарам, шумо камтар фикр кунед, ин зарар ба шумо аст. телефон бисёр истифода мебаред, аввал ки фарзандони ноболиғи шумо аз тарбия дур мешаванд. дуюмист ки дар ҳамон ҳавлии худ агар сабзавот корӣ, сабзавоти тару тоза мехӯрӣ, бозор аз бозор намехарӣ, пули ту эконом мешавад. шир аз худат бошад, гов, гӯспан, буз, тухм аз худат бошад, ҳам мехӯрӣ, ҳам хоҳӣ ба ягон ҳамсоя мефурӯшӣ. инам даромад аст, инам як дастгирӣ аст бар оила. шарт нест ки ҳамин шавҳароро равон кунед, пул равон кун. ин як бовар кунед нофаҳмӣ аст, ҷабр ба ҳамун зиндагӣ, ба ҳамун ҳамсарони худ мекунед. ба ман албатта ҳам мардҳо муроҷиат карданд, ҳам занҳо, ҳам ҷавонҳо, ҳам пирҳо, ҳам падару модаре муроҷиат карданд ки фарзандони онҳо умуман занг намезананд, умуман пул равон намекунанд, дастгирӣ намекунанд, пир шудем, бемор шудем. бовар кунед баъзе муҳоҷирони азиз хоҳиш мекунам ки шумо фикри падару модарам кунед. онҳо яъне ки шуморо калон кардан, ба воя расондан, ба он умеде ки ба он орзуе ки шумо онҳоро дастгирӣ кунед. ғайри ин фикри зану фарзанди худро кунед, ояндаи фикри зану фарзанди худро кунед ва нафароне ки дар Тоҷикистонед зулм ба муҳоҷирони дар Русия буда накунед. бояд фикри инҳоро кунед, фикри саломатии инҳоро кунед. саломат бошед, обуна шавед дар канали ман, подписат кунед, лайк монед, видео ба дигарон равад. дар амони худованд бошед.